махсусан имрӯз саволнокии ҷавонон соҳиби касбу ҳунарҳои замонавӣ гаштанд. ин ояндаи дурахшони тоҷикистон аст. ватанмона соҳиб бикунем, дӯст дорем бо забонмон, бо қалбамон, бо рафторамон, бо кирдорамон, бо амаламон исбот кунем ки мо соҳиб ватан ҳастем. мо давлат дорем, мо ватан дорем. ватан як порча хоки муқаддас, ватан ҷое ки дақини метияна даст. ватанам модарам, ватанам сарпано, ватан ҷое ки осуда мехезам ҳарпаго. дар миёни кӯҳои осмонбӯси сарзамин шукрона мекунам вақте монам сара дар замин. ты хушбахтира бини да Лондон да Парижа, ман хушбахтима мебинам да хасахори намиҷа. бобо муҳофизат падар қапида истод, мо чӣ мекунем барои ватан ҷавоб де инсон. пасани миллат ғарибира илат, пайрави да Кавказ гирез бо ай хизмат. ки ҷошид нанги Темур Малик Сомониён, барои ободӣ ҳар як ҷавон бояд банда миён. инаме хели ватанам мекунем мо обод, зинда бош эй ватан тоҷикистони озод. диёри арҷуманди майт тоҷа ҷони май яъне ҷони майт ҷони ма айт тани ма сипар ма бачаи вафодорат мешавам ай сипас. диёри арҷуманди майт тоҷа ҷони май яъне ҷони майт ҷони ма айт тани ма сипар ма бачаи вафодорат мешавам ай сипас. ты модари ягона ҷаннати рӯи замин, ты ай сарат гузаронди хела рӯзои вазнин. ты диди биздилоера ки гирехта рафтан, бо диди мардои шуҷора ки ёзидар тарафтан. ҷанги шарвандимон беиштироки шарванд буд, мора ҷанг монда не ки халқам хиратманд буд. қувваи сеюм ҷанг монда байни кулоби ғарм, то фаҳмидам ки чанда бародарам рафта кай барам. баъди шӯравӣ тақсимоти табарона канда, кай байни мо бурдак бухорову самарқанда. таърихам ҷошидак да мулки бетамаддун, мо шикаст нахӯрдем брат зиндагӣ чархи гардун. иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ, пешвои миллатам бобои эмом Алӣ. гирезора оварда обод када қатан марда, касе чизеш намегамада сояи худованда. диёри арҷуманди майт тоҷа ҷони май яъне ҷони майт ҷони ма айт тани ма сипар ма бачаи вафодорат мешавам ай сипас. диёри арҷуманди майт тоҷа ҷони май яъне ҷони майт ҷони ма айт тани ма сипар ма бачаи вафодорат мешавам ай сипас.